Сенаму треугольника да технический анализ. Основной уж сенаму треугольнику. Яким айхама популярниш, яким симметричный треугольник. Симметричный хали мешава. Яки да секунда. Ёкнаки харди тарафош я хил мешава. То есть нено рамер теки тарафш булас секунда раме дуне гипотенуза да такате. Гипотенуза ина ини ёкнаки и секунда бияки баробар тарафа гипотенуза надора. Нено гипотенузаи ино категориш надо такате гипотенуза. Ай секунда симметричный да бияки секунда баробар тарафа. Примерно да ки метунаки там хебошаки ёкнаки ад тарафош я хил секунда нагоз рост шуне и хали секунда рост миша. Айё наоборот мешан. Симметричный секунда да. Да кадом ҳолат секунда мешава. Допустим, да ҳолати болорави ринек боша агар бич ринек да метавона ки допустим ринек омада иста. Ки просто ринек боло омада иста. Секунда усил мешава. Инҷа секунда чӣ мегам? Симметричный секунда. Ман знам ки секунда усил шуда. Мешан секунда усил ши дар ами чи болорави ринек допустим. Движение ринек дай ҳолат гиҷо мерава. И чӣ муайян мекунем дар ҳолати секунда симметричный. Дай ҷа ринек да бисёри ҳолато да вақти продолжение тренд допустим ринеки болорави ай секунда аломати ӯра чӣ мекунад ки дальше ринек боло мерава. Дальше ринек боло мерава. Агар ки наоборот бошад да падающий ринек боша секунда яъне ки метавона ки дальше продолжение тренда чикна. Бо пӯя мерава. Да ҳамун симметрии? Симметрии даҳо. Значит, да вақти хромадан хромадан да наоборот мешавад, хромадан да наоборот. Мисол, то есть хромадан да бо дальше болоравира чӣ мекуна? Нишон метиҳад, хромадан да дальше пӯяравира. А потенсиалш, потенсиал чӣ мешавад чуки? Потенсиал ҳаме думона, аммо чӣ бигем? Хати ман ёро хондаги навидум. Потенсиал аз ёкне, допустим, ями хата мо муайян мекунем ки чанд қапоён меравад. Ино гуфтем ки ҳама ё дополнительный инструмент ё сатфовиза ягон кас, ягон анализ, ҳама анализор анализ ки сатфовиза нест. Просто дополнительный приблизительно чанд фоиз муайян мекунем ки меравад. Гуфтем потенсиал чи ай? Допустим, дар ҳолати ине ки болоравира нишон медагем. Потенсиал инами хати ки омадаги чанд қадар намира муайян мекунем. То биҷора мера боло. Потенсиал яга мо дар кадом ҳолат муайян мекунем дар ҳолати симметричный будам. Глобальный, максимальный нами хата мегирем. Инамҷа то инҷа. Фаҳмидем? Максимальный ҳами баландрави ҳамина ай то уровни нами секундаша мегирем. Допустим, мегирем ки $0.5 ринек қати доллар қати ёки процент қати мегирем. Мисол чанд проценти ки бошад? Ҳамин мисол ҳами графика метавонем бардорем ҷамонаи мисол нами қадар. Примерно ҳами қам мешавад. Нами қадар ринек баъди ҳами секунда боло меравад. Ёки дар падающий ринек бошад ҳами хел. Чанд қадаре ки намиҷа мисол потенсиал дора, айнамҷа бонҷана ҳамин қадар потенсиал ба бӯяравӣ мешавад. Яъне чӣ ҷабо чӣ мешавад? Ҷа метавона ки мисол бо ягон движение дига шавад, бо даши ё боло бурад ё пӯё, бо даши муайян мекунем. Просто ҳоли технический анализ чӣ қадар мисол харидане мебинем ки намивод мехарам, мебинем ки треугольник шид намиҷада. Ҷа чира ждат мекунем кадом амала дар ҳолати болоравии секунда. Якам пробиват кадан верх. Вақте ки пробиват мешавад уже инами уровни секунда ки шумо мекашем да метавонем ба фикрам дар бинас хат монда хатора мемонад. Просто диде ки ҳами секунда пробиват шид кан таҷдид мекунем подтверждение да сразу намехарем. Барои чӣ? Барои метавона просто ложный движение шад тем бошад обратно паде нишад. Шанина мумкин да ринек да просто кан таҷдид мекунем ки ҳамун свеча чӣ маҳкам мешад. Свеча маҳкам шид, следующий свеча метавона ки бо подтверждать ки шид ки ҳами мисол ё ки метавона ихе шавад да ҳами ҳолат да мисол ния обратно возврат мешавад нами роста. Уже иҷада уровень сопротивления поддержка кушид сопротивлять ки уже шумо уверенностон зиёд мешавад ки по-любому боло меравад уже ин ҳолат. Но хали и ҳолатҳое ҳастанд ки дар секунда реализоват мешаванд. Навбат нами фотози броле метавонем бинем нами хали моментон мешавад дар секундаи симметричный. Хозир бестиёр забора маша ҳасташ мефаҳмам баъд бинем бисёртар тез меоядам ёки ғалтидан дам. Мисол метавона ки секунда ғалтидан инҷа обратно омад уже уровень сопротивлять кард
метона ки наоборот пӯён. Агар ки диде ки омад ки мисоли да бо пробират кард метона боло бирав. Барои ки да иҷа метона ки ложное движение бита бо боло бирав. Секунҷа да гуфтем али японски свечо агар шумо анализ кинед метона ки тен бошад иҷа. Мо гуфтем тен аҳамият наметем. Секунҷара рӯи максимал яму свечо мегирем. Мисол ями секунҷа арзада мондаги мисол свеча иҷа тен шидаги ай тен шумо намегирем хата ин хали намекашен секунҷара айми ҷои свеча чидаги мегирем. Секунҷаи конкретни свечо. Димаш иҷа. Секунҷа чи дора мақсад чихе шумо мефаҳмед ки ҳамин зак секунҷа ёкин. Секунҷада якам уюн мешава уже уюн бучи мисол любой ринга метона да инаи буша ҳамаш мисол як омад. Якам волна сар мешава я волна. Мия дим волна. Мия обратно сеим волна. Се волна. Шумо уже хата мекашен, нигоҳ мекунед ки даши метона ки уже нигоҳ кунед як, ду уже секунҷа шидеста. Шумо фаҳмидед мисол ринг омад, поён омад, сеим волна якам, дим, сеим волна. Шумо уже метонед ки намехоҳед нарисоват кунед, мисол ҷадам по-любому ягон уюни чи дора иҷа мисол сохта кунед, намехоҳед секунҷара тасвир кунед хитон. Сеим шаш дад мекунед, агар ки омад чорум волна да омад, пробиват накард ҳамида поён нарафт ами агар. Значит ки ҳо мисол бо то наҷара уруни доред. Иҷа метона иҷа омад, агар ки пробиват кард бо меравад. Яке агар ки ҳамиҷа бо омада мисол бо мегум куба ягон ложный движение бо пӯрад метон поён биравад. Яке да 90 не 80% да ринг да мисол вақте ки дидем ки лене масхадияши ай боло рафта саринак мисол сауз аз чизо ҳама сауз омаста дар шага секунҷаши значит бо аломати таличоко ташкил мета мисол то ҳам уюни секунҷа секунҷа васхадияши триголи мега нигоҳ кунед ин секунҷа чӣ мешавад дар ҳолати болоравӣ ринак ҳамидам се ранги ҳами секунҷа 5 та волна буд мисол якам волна дуюм волна мешавад сеюм волна мешавад чорум панҷум волна мешавад ҳама секунҷа 5 волна бошад агар ки ҳамин 5 волна реализовад наши чимо дидем ки мисол нахи омад сеюм волна иҷа рафт агар бо мисол омад ин секунҷа нестай ин просто метавонад ки канал боша обычный канал боша канал фикр медонем мисол рени комеса ягон ягон ҳолат чи домад мисол 1 2 3 шумо мегӯед ки секунҷа значит lekin ne icoma misol ne urin balantara hem misol xilomadaga ay urin xeshi чмо xilomake ko zami sekунҷа ay misol yani xilomad urin jasaplatiyane urin padashka dora to shuma ki значит sekунҷа ne kimya ne urin nimiya bu jada уже urin padashka dora bu jani уже sekунҷа нашиди дига чие уже а секунҷа бояд ами се валла дар дохили ҳамо 5 валла ки аст дар дохили ами биёд як валла қати гирем як ду се чор панҷ валла агар духати як ду се чор панҷ адаи даи васхадияш тригоник инам потенсиалш ранги ами ай мисол потенсиали булонави мисол булони чанд ки буд допустим мегирем биткоин нархаш дайнаи умин омадагай мисол $26,000 ай секунҷа дамина ҷа $27,000 шуда мисол 27 значит ами ҳолат чанд азод боло меравад нархи биткоин 1000 баъди секунҷа 1000 боло меравад ки ҳамин гуфтем ки ами 1000 ами якай 1000 ҳамин умин дар чи да потенсиали ами $1000 боло меравад тuna ki баъди ами секунҷа да иам дар ҳолати васхадия шуда ин гуфтем ки дар ҳолати мешава ки ринок боло рафтастай омад секунҷа нигоҳ кунем гипотенуза секунҷа вақте ки кадом тарафе ки боша метавонад ки наоборот ҳамин секунҷа дар ине ки медвежи ринок да шава чӣ хел мисол секунҷа наози намеда тасвир карда дидем нигоҳ кунем ина секунҷа мекунем наоборот ринок поён омадаста дар иҷа чӣ мекунам мисол метавонад ки дами ринки поён омаданай на кашидаги бу ринк омадаста мисол ҳамин тасвир ҳамин чиз дарши чира ишора мекунам бо дар чи значит ринк поён меда исхадия шуда графикаи любой метавонед дар телефонтон ҳуй кунед просто нигоҳ кунед хеле шидагим дар ҳамин ситуатсиямо шидагим аввалда бисёриёто намеёвениёрад бисёр меёвене мақсад замечада мекунед бисёри вақт то уже чанд қами хушлу амин нафаҳмед современи ку шумо любой намуд секунҷаш меёвед чӣ ҳолата ин амин ҳамин дар хотиртон бигиред ки гипотенуза кадом тарафе ки боша дарши движение ҳам суверавад гипотенуза исна пӯна значит амали ринок ин шама мехела потенсиалш ҳами ай як ду се вална и якози бигем асоси чизои секунҷа буд ҳамин қа
Özür şu sekинce bakıyorum şu diyor basın. Şu sekинce ki основной чем я Tümə qalacaq bəf foyda, yəni əsas işinə özünə. Duraq telefonatu na uyken hamiz grafikora bir oyunda telefonun. Может быть, diğer çinamı falan bu grafik. Saymış нисходящий, Восходящий, нисходящий. Нисходящий, да. Уж падающий или не данный. И потом зашла наоборот еще.